насиб карда боша стейк мепазем. стейк дар саҳро маззаш аҷоиб айда. Нами я брида шамехири ҳисобе ки гӯшти оҳу хӯрдан. Мрамбар не стейк ай мармари. Боз мепаземша, мечашимша, ҳамаша шуморо гап мезанам. Кани чӣ хелай? Қабатако шавин, гӯшт, равған беҳад аҷоиб меояд. стейк бояд 15 дақиқа температураи нами ҳавора бояд мегирам. майда майдаш мекунем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим кора сар мекунем. киш кам оқа ждат кардан метавонам. стейка 15-20 дақиқа бемонем дам бигирам. ин ҳамин чизакош таркибишда нафас бикашем. стейк тайёр шуд, мебарем мепаземаш. ин ҳамин ҷизбизи гӯшт бо дила қувват метада. ҳамин тоштем. оҳо. тайёр шудест ака стейки мо. ягон ҷои чашмбандиш нест. беҳад осунай. ира ман тонистам шуморо метонем кардан. чӣ дар кор мешавад?
Газ сковородка, як دیگه газ. Чи خیلی газа шумо метонен ба як маркетплейси тоҷикии худмон лак-лак дастрас кунед. Ай хидмат. Тайёр шуд, бигиремш. Понздаҳ дақиқаи дигар дар дуруни фалга меистад. Оя салача кунем. Понздаҳ дақиқа ҳам гузашт. Стейка мекушоиму мечашемш. Bismillah. Bu taşnagî ra ba me xitû bişkîne. Bismillahirrahmanirrahim.